23 август президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қазоқистон муҳтарам Қосимҷомарт Токаев дар маркази хизматрасонии дунёи оши пойтахт аз намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ ва таомҳои миллӣ боздид намуданд. намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ ва таомҳои миллӣ дар доираи сафари давлатии президенти ҷумҳурии Қазоқистон дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар намоишгоҳ молу маҳсулоти кишоварзӣ аз қабили полезиҳо, меваҷот ва сабзавоти тару тоза ба маъраз гузошта шуд. илова бар ин, дар доираи намоишгоҳ маҳсулоти аз орд омодашуда, нонҳои ҳархелаи кадбонҳои ҳунарманд пешкаши меҳмонон гардид. дар маркази хизматрасонии дунёи ош сарони давлатҳо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Қосимҷомарт Токаев бо таомҳои миллӣ аз ҷумла намудҳои мухталифи ош ки аз ҷониби ошпазҳо бо санъати баланд омода карда шуд, шинос шуданд. баргузории чунин чорабиниҳо аз қабили намоишгоҳҳо, барномаҳои фарҳангӣ ва дигар тадбирҳои муҳим, агар аз як ҷониб шиносоии фарҳангу маданияти бою қадимаи тоҷик ва муаррифии дастовардҳои миллати тамаддунофари тоҷик дар солҳои соҳиби истиқлолӣ бошад, аз дигар тараф омили муҳими таҳкими дӯстию бародарии мардумони Тоҷикистон ва Қазоқистон аст ки бо ирода ва дастгирии бевоситаи сарони ду давлат амалӣ мешавад.